Руғна доре? این چی میگه؟ Аэропорт Внуково. Ассалому алайкум, дӯсто, ҳаводоре канал. Хуш омадед ҳама каса, касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастед. Дӯсто, саломату сарбаланд бошед. Худо шуморо нигаҳдор бошад дар ин шабҳои охири Рамазон, ки аллакай Рамазонам ба мо падруд гуфта истодааст, чун чандин шабҳо аст, ки дар намози таровеҳ мардум дар тасбеҳот тасбеҳи алвадоъро мехонанд, ки видоъ мекунем, яъне ки паноҳ ба Худо мекунанд мардум ба моҳи шарифи Рамазон. Худованд тӯли ин моҳ ибодати тамоми мӯминонро ба даргоҳи бениҳояш қабул гардонида бошад, тавбаи мӯминонро қабул гардонида бошад ва он хайру эҳсоноте, ки тӯли ин моҳ карданд, Худованд аз онҳо бериё қабул гардонида бошад. Худои Худовандо, ва тамоми моро то Рамазони оянда нигаҳдор бошаду ва дар ана ҳамин гирди дег дубора дар ҳамин хайру эҳсон насиб карда бошад. Дӯстони азизи мо, Худованд ҳамаро сарбаланд нигаҳдор бошад. Ана, дӯсто, рӯзҳои ахири Рамазон омада расид, ки бо шумо ҳастем, дӯсто, ки дирӯз дар ватани азизи мо Шаби Қадр буд. Хушо бар ҳоли касоне, ки Шаби Қадрро шаб зиндадорӣ кардану бо зикру ниёишу дуоҳо гузарониданд. Аввалин бинандаи мо акои Мунир Холмирзоева, Мунира, бахшиш, хоҳар Мунира Холмирзоева ҳастанд. Ассалому алайкум, бародари гиромӣ. Алайкум ассалом, хоҳари азиз, зиндаву саломат бошед. Хуш омадед, дӯсто. Ҳама каса, ҳар кадометон ки ба канал ворид мешавад, ҳатман якто лайкро низ занед, чун дар рӯи экран ду бор пайи ҳам пахш кунед агар, иншоалло, як лайк мешавад ва инам барои мо як пешравӣ мешавад, чун лайк ин дигарҳоро хабар мекунад ба барномаи мо. Мерседес, салом, бачаҳоро салом гӯед. Ако Шӯҳрат, хуш омадед. Як масъалаи гирди дега бубинед, дӯсти азизам. Агарчи шумо на дар сабзирезиканиҳо ҳастед, на дар дигар корҳое, ки дар гирду атроф мешавад, ҳадди ақал бачаҳоро дар ин шабҳои охири Рамазон хизмат кунед. Дӯсти азизи ман Мерседес, Худованд давлати шуморо зиёда кунад. Дастгирӣ кунед бачаҳоро. Инҷанда бо ҳама дуогӯи шумо мешаванд. Акои Шуҳрат, Мунира Холмирзоев, ман лайк мондам. Зинда бошед, хоҳари азиз, барои лайки бобогитон. Бобо Мурод Раҳимович, салому алайкум. Оштон тухм дорад? Не, дӯсти азизам, ин тухм дар ҳоле мешавад, ки вақте ки гӯшт набошад, дар ҷои гӯшт дар баъзе ҷойҳо тухмам изофа мекунанд ба ҷои гӯшт, чун калории тухмам хело баланд аст. Давлатбек, салом алейкум, ай Нуробод. Зинда бошанд хешаи нурободии мо, ки моро дар он тарафи намедонам ким куҷо тамошо доранд. Зиндаву саломат бошед. Чӣ хапи гуфте бо Мурод? Идка, идка, ид, худо хоҳад, дар рӯзаи наздик ида. Фозил, 50 лет. Салом алейкум, бачиёча. Ошда биё, бачиёча. Чойник ҷокаре, бачао. Он дига охи. Ча? Обаш карги, лимон карги, ҳамчи навот карги, бо чораш на. Хоҳи дар дар гӯши ва оизинаш кунед, дар гӯши де. Мана, дӯстони азизи мо, кадомед ки аламин чанд вақт навораи моро тамошо кардед, маъқултон бошад, агар моро дастгирӣ мекунед, дар ҳамон рақами дар болои экран буда, дӯсто, Душанбе Сити Алиф мавҷуд аст. Авача Султонбек бо Мурод Раҳим, ид ка ид, худо хоҳад, то рӯзаи ҷумъаро дия. Дилбек Нарзиев, зиндаву саломат бошед. Чиз маҳкама. Идка, идка, ахирон. Рӯзаи ҷумъа. Бо Мурод Раҳимов ош. Бо як рӯзи дигар. Гӯшти гов хати ака, гӯшти гов. Ошпазӣ ба пеш. Зинда бошед, худо нигаҳдори шумо бошад. Худо кунад, ки дар соли оянда моро ҳамаро зиндаву саломат нигаҳдор бошаду ва дар ҳамин ҷа моро дубора сарҷамъ гардонад барои хайру эҳсон, ки аллакай ин сол соли сеюм буд, ки мо дар ҳамин ҷа барои мардум аз ҳисоби мардум таом додем. Худованд бе риёву бе ягон ғашу ғубор ин амали некро аз ману шумо қабул гардонида бошад ва касоне ки ниятҳои нек дошта бошанд, дар рӯзҳое ки боқӣ монда ҳаст ё ин ки дар солҳои оянда амалӣ гардонад амалҳои нек бошанд. Хайру худоӣ муборак бошад. Раҳмат, 50 лет. Худованд қабул гардонад аз тамоми мӯминҳо. Ҳар ки бо ҳар гуна амале ки дар инҷа хизмат кард, иншоалло беаҷру подош намемонад. Ина Худованд ҳамаша худаш медонад, ки чӣ андоза барои ки чӣ гуна савобро ноил гардонад. Ва ҳама каса, чун 116 нафар моро бо диққат тамошо доред, лекин лайк назада истодаед. Лайкам задед, дӯсто, лайк. Оштон охир не, пагоҳ бо ошай ва ба ҳамин то соли ояндара. Худо ҳофиз, худо нигаҳдор. Ака, 2 моҳ шуд. Хел 2 моҳ шуд. Бекоред, Парвардигоро, касоне ки ба нияти кор ба кудом гӯшае рафтагӣ бошанд, Худованд кушоиши коршон де, ризқи рӯзии фаровоншон де ва чӣ муроду мақсади неке ки рафта бошанд, Худоё, ба он муроду мақсади некошон бирасоншон. Баъзеҳо барои он мераванд, ки як зиндагии хуб дар ватан бисозанд. Худованд он ниятҳои некшона ҷомеи амал пӯшон. Як кушоиши кор, чун мегӯем, ки бисёр вақт Е, Худованд кушоиши корат диҳад, балки ман мегӯям, Худованд кушоиштон диҳад, ки пули зиёд кор кунед, на ин ки фақат кор кунед, балки пули зиёд кор кунед. Ва касоне ки мехоҳед моро дастгирӣ кунед, дар рақаме ки дар боло гузоштагӣ ҳастем, ҳатман барои хизматҳои тӯли ин моҳ. Албатта, хизматҳо холисона шумо барои шумо нишон медиҳем, аммо агарчи касе чизе ки ният дошта бошад барои пешрафти канали мо, метавонед моро дар ҳамин рақами боло дастгирӣ кунед. Дӯсто, додарам, сад унтисе гордир муне мумкин, яъне анги дар парк даст накифта мондед. Бекорум, 2 моҳ шуд. Ха, гуфтам, ки Худованд кушоиши кортон чад. Журахон Абдураҳмонов, салом, ош нестай, биродар? Конечно, ака, оши палави среднеазиатский, чун намегӯям, ки тоҷикӣ, чун вақти тоҷикӣ гӯянд, дар инҷа бародари узбекам ози даромада ва мегӯяд, не, оши узбекӣ, инаш мегӯяд оши уйғурӣ. Хулоса, мегӯем, ки оши среднеазиатский, дӯстон, не. Мачо пухта наши мачо. Адҳам, Тикток даро. Одилбек Нарзиев, ака, 2 моҳ шуд бекор. Мо гуфтем, ки Худо кушоиштон тиҳад. Чӣ гап зад тиги тига. Дипсам. Каждый день одно и то же: плов, шурпу, манты, лагман не готовите. Тут не чайхана, чтобы мы разные блюда приготовили. Мы тут только плов, национальные блюда приготавливаем из-за того, что оно, это плова все любят одинаково. И раздать его очень удобно. Манты, шурба — это как-то неудобно, только вода там. А тут нормально рис, мясо и всякие такие вкусняшки, короче. Исломбек Ҳасанов, лайк дар Екатеринбург плюс Зарафшон. Зинда боша шербачаи Зарафшон. Аз ҳамон аввал то ба ҳозир, аз 2020 ин ҷониб шумо моро дастгирӣ мекунед, мардуми сарбаланди Зарафшон. Зиндаву саломат бошед. Худо муне. Дар ҳақтон дуо кардем, ако. Худо хоҳад, бо дуо мекунем. Бо инҷа бинандаҳое ки моро дар ҳаққи бо Мурод Раҳимаш ятаи омин нависед, охи як хел як гап нависта истодан. Хулоса, кушоиши кортон тиадаку. Ҳаматон дар ҳақшон омин нависед, бо Умрод омин гӯяд, нависед. Марамтон салом алейкум аз Панҷакент. Зинда бошед, мардуми Панҷакент, чун мардуми Мастчо ва Панҷакент аз як дарё, аз як об менӯшанд. Қариб ки мо ҳама аку додар ҳастем бо панҷакентиҳо. Николай, Николай, Тоҷикистон чихели? Привет Сибира вам, ребята, и привет вам также из солнечного Таджикистана, где очень вкусные фрукты и овощи. Солнечный Таджикистан, приезжайте к нам, угостим вас. Наш народ, таджикский народ, это гостеприимный народ. Приезжайте, Николай Николаев. Исломбек Хасанов, лайк аз Екатеринбург. Зинда боши, акаи лайкзан. Лайк абзан. Лайк поставить. Спасибо, Николай Николай, за лайк. Оши даргаҳай гу. همین علاوه صبح علاوه از هم صبح همون چرا. Не понял. АРГ. Ташак готовите. Соломона. Салом алейкум, бародаро. Фақат насиб накард ҳамин оши шуморо хӯрем. Худованд Худованд насиб кунад, агар дар болои кӯҳ ҳам бошед, е ош насибтон менад. Акун насиб бо Худо хоҳад, агар зиндаву саломат бошем, солҳои оянда дар ҳамин ҷа бо иншоаллоҳ ин корра давом медиҳем, чун бисёриҳо аллакай афсӯс хӯрда истоданд, ки Рамазон рафту на аз мо хайре, на мо тавонистем ин хайра хӯрем гуфта, баъзеҳо дутарафа пушаймон. Як хело мегӯяд, ки э кош ки ҳамин хайр мехӯрдам, ва баъзеҳо пушаймон, ки э кош ҳамин ягон хайр мекардам гуфта, зиқ мешаванд. Худованд ҳамаро ба муроду мақсади некаш бирасонад. Ака, и ҷура доштум, Заур ном дорад, ай чорум участка. Э, зинда бошӣ, чорум участка. Афсӯс, ки чорум участка аз мо як каме дур аст, ҳамон хотир мо онҳоро на он қадар мешиносем. Бомурод Раҳимович Дипсам, Нарибжон Кушаков, да, привет. Николай, Николай, плов хорошее блюдо. Не вещь, а блюдо хорошее, да. Максимҷон Ҷонон, салом алейкум. Бомурод, раҳати калон да даҳо кун, роҳати калонода даҳо кун, роҳати калонода. О, зуном сухсолям. 180 нафар бинанда, 180 человек на нас смотрит, 170 odam ko'rinyapti bizni, ammo layk 19 ta, layk 19, layk 19 та. Дӯстон, акадай лайк, лайкам бепулай марам. Ду бор дар экран пахш кунед, два раза нажмите на экран, и лайк будет. Ёш Мулло Ниёз Касимов дар Масшо ҳаст, диёри шермардон, диёри мардуми заҳматкашу меҳмондӯст. А это плов на продажу? Нет, это на, как говорится, это добрые деяния, раздавать будем бесплатно. Яхт мебиёр. Ҳар як тамошо. Ва намебарад, данам ки просто не ки инҷа количество зиёд мешавад. Омин бугӯе. Бале, дӯстон, ҳамин Бомурод ганда, ҳамин кор ба чақа ақшон дуо кунед марам то. Ай кадом шаҳрет, Бомурод Раҳимович, ки бекорӣ будааст унҷа, вале мардум ай Россия ай кор гурехта истодаанд. Худованд шуморам дар ҳифзаш нигоҳ бидорад. Раҳмат, Давлатбек, Максимҷон ҷонум, мо дар Англия ҳастем. Бародар, илтимос, фаҳмед, ҳамин расход а дар як шаб мекунед, чанд сомон мерад? 3000 то 3500 расход мерад. Ҳамин гуфтӣ кардам, ки як деги 65 кило биринҷ. Як шаби дигар боқӣ мондагӣ аст. Агар хоҳед, агар дастгирӣ кунед, мо албатта дар инҷа наметавонем унҷаро ғунҷонан, мо бурда он дега дар дигар ҷо мондан мо мумкин аст, масалан, дар Меҳробод ё дар ҳамин диёр ягон маҳаллаи дигар. Ба зинда бошанд. Дилафрӯз, Дилафрӯз, салом, зинда бошӣ, хоҳари азиз ё ки апаи азиз. Як худтон нишон тед. Не, рӯи мана бинед, агар баъд вай мешед, чӣ мегӯд, а канал мебуред, мебурвед. Ҷураббой Ҳусейнович, чорум участкарам буда, бо нафаҳмидум ман. Аку мардуми Масҷода ҳаста чорум участка. Дар ҳар як минтақа, дар ҳар як диёр махсус участкае ҳаст, ки бо номи участкаи чор мегӯянд. Дар Масҷоҳи мо анамунҷаро дар назар доранд, яъне ки оромгоҳа мардуми мо участкаи чор мегӯянд. Ва ҳам баъзеҳо ҳамчун як прикол, ҳамчун як ханда ягон дӯстшон мегӯянд, ки ман участкаи чор мешавам, яъне ки оромгоҳ мешавам гуфтагӣ, маъни қатъи шӯхӣ мекунам. Ҳасан Паҳлавон, зинда бошӣ, акаи Паҳлавон Ҳасан. Ҳар шаб ҳамин дег мондагия, и чӣ дег аст? Саҳархӯрак да ош метен? Бале, дӯстам, саҳархӯракта ин ҳамин чӣ хеле дисодед, ҳамин акам як хел омада, ҳамин дега метасфонаду кору бору мепазонад. Баъд дальше худо хоҳад кор пеш мерад. Ҳамин акам набиёд, агар сал якам проблема ҷӯшондани ҳамин дег. Зинда бошад акаи Ҷалол Ҷураев, Худованд гузаштагонашон раҳмат кунад, хизматҳошонро ба даргоҳи бениёзиаш қабул гардонад. Гафик Игнатов, ҳа шунака, ҳа шунака, ҳа шунака. Саломона азади ош пеши магазини тилло ако дуруст, фақат гуфтем ош хӯрем, насиб накард. Ки худо хоҳад ният кунед, шояд дар солҳои оянда ба шумо насиб гардонад чунин хӯрдани оши болаззатро. Ва ҳамин ҷамъа Худованд дар соли оянда дар Рамазон боз сарҷамъ гардонад барои хизмат кардан барои муъмину мусалмонҳои ин диёр, чун ҳар касро кори хайр насиб намекунад. Худованд вақте ки дӯст медорад бандара, амали нек барояш осон мешавад. Худо кунад, ки ҳама каса мардум сарҷамъ бар амалҳои нек кӯшиш кунанд. Ва он бачаи Англия, ки аз мо расходи ин дегро пурсидан, Худованд ба онҳо низ, ки як шаби дига мондагӣ аст, дегмонӣ насиб гардонад. Кароматулло Нарзов, салом алейкум. Ид аниқ шид, Хуҷам? Худо хоҳад, аниқ мешавад. Гуфтӣ кардем, ки яки ждать жилаиши чӣ бе яке баракӣ ёбед. Худованд хайри муъминонро ба даргоҳи бениёзаш қабул гардонад. Худованд хайри муъминонро ба даргоҳи бениёзаш қабул гардонад. Бире ҳаме бачаи гирди аввал бобо гирам. Ман пеш камера гузорам, нагир. Бобо, якта гиред. Агар насиб кунад, агар гиред, ако гиред, гиред. Ман маълиш мехонам. Бисмиллаҳи рраҳмони рраҳим. Худованд чӣ муроду мақсад неке ки дошта бошӣ, ҳамин самбусачае ки овардӣ, Худованд ба даргоҳаш қабул гардонад. Ако, мо дар инҷа одама ба чеҳраш ба минтақаш нигоҳ намекунам. Ҳар касе ҳаминҷа соати 3:30 биёяд, бо темболи агар меҳмон бошед, аввал барои шумо ош метиҳанд, ба хотири ин ки роҳи шумо дуртар будааст аз бӯстон. Суҳроб Усмонов, салому алайкум. Диси ҳамин охи? Бале, дӯстон, ҳамин диси мо аст. Агар шумо ба чӣ муроду мақсаде ки мепартофтагӣ бошед, сразу дар ватсапи ҳамин нависед, ки мақсад ҳамин расход барои чи. Албатта, ина е дисира ман барои дастгирии канали худам мондагиастам, аммо шумо чӣ муроду мақсаде ки мепартед, мо ҳамон чиза нарезонда, начаконда дар ҳамон ҷа истифода мекунем. Холмурод Хайруллаев, ман бовар дорам, шумо хело зебо ҳастед. Аслан ман мегум, чеҳратон нишон та, чеҳраи муборак маратам, ману бинед, метарсе. Набирад бира. Худо хоҳад, интизор шавед, ҳадди ақал то чила ба ман худо хоҳад чеҳраи муборакам нишонтон метиҳам. Обод бошед, сарҷаму сарбаланду саломат бошед. Суҳроб Усмонов, худо шуморо нигаҳдор бошад. Аз ҳамин чояи фаҳмилу кабуди алови морам насиб кунад, ки ҳамин самбуса ба як фор аз гулу гузашта истад. Але чӣ механӣ, бародари қанд? Хатича. Хатиче, напиши по-русски. Ben Türkçe bilmiyorum. Ситамшоҳ Муродов, салому алейкум. Суҳроб Усмонов, ҳама хуба, ҳама тинч. Оша биё, ака, ошта, ошта биё, бачоча. Сағираҳо, зинда боши, ака. Салом алейкум аз Екатеринбург, Вторчермет. Зинда бошед, бачаи Вторчермет. Чакад, яка. Нусратулло Раҳимов, ака, дегот напара бо аз аловмонира. Нуни бозорӣ. Маҳмадзуҳур Раҳимзода, марҳама, часки чор ва мо часки се, баъди мо чорум. Мы никогда не бухали и не будем бухать. Извиняюсь, брат. Мы не пьющие народ. Шавкат. Уроза бухло под запретом, да. Правильно говоришь. Кароматулло Нару, самбусаи хонагӣ хӯред, куҷам ошад. О, ошад гуфте, а минтақаи дуюм меше? Ошад гуфте. Ҷафар Рустамов. Салому алейкум аз Израил, оши плов меака? Бале, ака. Ман аз Самарқанд, аз Самарқанди Самарманд. Салом алейкум аз Екатеринбург. Академия. Саломатон нард, бародарои тамошо доред, яктаи лайк мои, Хуҷам ба пешравӣ шавад, барака ёбед. Зинда боши, Саламонов. Бовар кунед, ҳама вақт хостем ҳамин оши шуморо хӯрем. Ам ало ало доно насиб мекарда бошад. Насиба ку. Аббустон бошад агар. Худаш бебида мебини безданока. Привет, что готовите? Плов таджикский готовим. Абдуллах Рахимов, привет. Гумальчан. Не, я просто так разговариваю, как будто я бухающий человек, но я ни разу ни анашу, ни водку, ничего не использовал, короче. مقطع Играш. Зиндагӣ. Не, саҳарлик. Ки? Ин шаҳр не, акаи Ҷафар, инҷа ноҳия Масчо. Маҳалларо кулли ош тақсим мекунем. Кулоб онлайн. Не ака, ами касеро насиб кунад, омода мебарад. Мумкин ки ами ҳамсоя ку ами хонае ки дисодед рӯшноиша. Шояд ҳаве насиб накунад, чун вай дар пеш вақте хоб монад. Ҳамон кисе биёяд ҳаминҷа саати 3:30 оша гирифта барад. Дилам сих мешавад. Ман меҳмонҳо омада Душанбе. Ман соате 2 соат рафтам, бир лига рафтам, дига нашудам. Гарм шуд, гуфтам ки қисса бола оша тайёр аст. Мошини меҳмонҳо На пеш хони шумо истон мошина шумо. хеле мошина шуд. Хундай буд. Кароматулло Хуҷам, чӣ хел фаҳмидед, ман аз дуюм участка хуҷӣ тоза будам, исбот карде, ман қоил. Зинда бошед, ако. Ман мардими хешом ҳам дур ҳис мекунам. Амирхан, салом алейкум ба ҳаматон. Моҳи шарифи Рамазонро омад, омади моҳи шарифи Рамазонро муборакбод мегӯм. Иди Рамазон омаду моҳи Рамазон рафт. Сад шукр, ки ин омаду, сад ҳайф, ки он рафт. Я сабзиё дар куҷоанд? Чӣ виш ки новарсодашу? Реве, реве, сабзиё биёреде. Реве, Идрис. Увай ҳол мерезан охи. Ғолиб шо. Бачаҳо ташкил кунед, сабзиёро биёран, новареш ки. Ёл бихоёл пиёзо месӯзан. Хези, хези. Хези сроч е сроч як линдиш гира биёре. Баром шо гам нузеве телоне ин сабзиёр новардиан. Оли пиёз мерезан, месӯзам ту пиёзо. Не, не, ҳол сросем нишав тол. Э тол сабзиёр новардиан. Давуне марам ту. Ман худам аку рубоскиам. Ман аз Рубоск мешам барам. Наманганашон бобо шогирдошон ку. Зиман ранҷидаи. Я лимон дошт ки ҳам хелаш кини? А? Ако, ако, унҷа на, ё унҷа, хайм ҷа. На, на, мулло Солеҳ. Насиб мекарда бошам монам ҷазза. Мулло Солеҳ як камера. Тари ҳамин гардане. Бири ҳам бачаҳоро захира кунед, дута дудили бурафтан охи. Бири сабзӣ. Чанд кас буданд? Дута. Ҳа? Дута, бас. Медам, шумо мегирам. Пиёза шист на ранги вай бо. Балон трактор ҳа? Балон трактор, бовар кунед. Э, ғолиб аз ҷазза бурумуда, ба худо. Наре талош намекунам. Не. جزه بینو میبره. کامرا تو طرف ما گرم نتی. خودگان غلط ما. نه نه نه. نه اوروبا غالبشو کار کرد. Рост, рост, плов, да, плов. Ассалому алейкум, алейкум салом. Ка Дэвид. Кароматулло нар як бор оши бесабзӣ пазер хӯҷам, мардум чӣ чӣ мегӯм? Дар нуми азиз шумо гардонам. Худованд хайри муъминҳоро ба даргоҳаш қабул гардонад. О, плова, Дилшод, плов. Мо байта тамом кардем, навбат ба шумо. Агар дар болош чизе биёяд, дар кор мешавад. مراد نون پیاز نخوری؟ Муне ину бачо меём мехӯрам. Мачинский район, да. Мачинский район, первый участок. Хайр эҳсон дар ҳамин номера не, да, ин номер несту, ин рақам айма просто гуфтам, он кас дастгирӣ кунад, дига чиста барои кунад. Лекин агар шумо гӯед, ки не, барои хайр эҳсон, ҳамун хайр эҳсон ҳамун ҷое гуфтагӣ ба рафтан мегирад. А так ман ин рақам барои дастгирии канали худам мондагӣ ҳастам. Гуфтам, ку агар бо шумо гӯед, ки не, ман ҳамин чиз ният кардам, дар ҳамин ҷо расход шавад, мо ҳамун расходи шуморо дар ҳамун ҷое гуфтагитон расход мекунем, ако ҳамин ҷо бе ягон шаку шубҳа, иншоалло, ягон сумтон барои мо дар кор нест. Мо аз сеюм аҳсан ба шумоҳо. Худованд соли оянда мардуми сеюму шасткарам ба чунин корҳои хайр кардан насибу рӯзӣ гардонад. بهرام حرف قانونه زیادی نبرد. Биё, ман омад. Хайрат, ҳами ҳайди ҳами акам. Ҳа, деса готовите? Ҳа, деса готовите? Ҳа, готовим, короче, плов готовим на. Олиб шо. Каняму чой, имбир чой. Ки мулоҷило? Ты где находишься? Я нахожусь. Таджикистане, Мачинский район. Бир шумо чӣ мондаган? Rahmatli Selmin Алек. Мир Ҳасан, ассалому алайкум, Муҳаммад. Амошона салом гӯед, ҳоҷи Сидаҳмад ва салом бирасонед Сургут. Гап нест. Ҳамаро бачаҳо аз Сургут салом гуфтам, бо хусам бобои Сидаҳмада. Авлоди масҷои полни ход ба пеш, зинда бошед. Карол Лев. Намешавад ҳамин номеро аз байн гирифта дар як тараф монед. Намера дига байн. Ё поиме ҳам чӣ мушайтуд масала? Рамазон ещё 2 день осталось и 1 ночь. Ҳамин мусафеди ошпазро гӯяд, ки илоҳи Худованд умри пурбаракат диҳад. Гӯяд, чун набераи бобои Нарзӣ Сабах кӯҳистони Масҷод салом гуфтанд, бисёр хизмат карданд ба ин синну солшон. Бобои Сидаҳма, о набераи бобои Нарзӣ Сабағӣ салом ту гуфтода. Раҳмат мегӯ, ки ҳама хизмат карде. Ягон мошин Lexus 300 фурӯшӣ ҳаста? Саид Хуҷа ака, рости гап намедонам. Инҷа сомонтиҷӣ медаред. Диёрбек Ҳусанов, ассалому алайкум, аҳли ҷамоа, Аллоҳ розӣ bo'lsin sizlardan. Qashqadaryodan salomlar ба пеш olg'a. Rahmat. Оша дар кадом участка пухтои? Дар якум участка. Участка я братишка брат. Витя Пак. Андер Малах. Андрей Малах, салом алейкум, Худованд эҳсони кардиятон қабул гардонад. Омин. Рустамҷон Раҳматуллоев Саидмирович, бародар, ёрдам намекунем он ай рапорда ховен. Шоҳида Отабаева. Чё за номер такой длинный? 170 нафар бинанда, лайк лайк камтар. Ҳоҷӣ бобо, ҳам чанд бор дархост мене, рости гап наметунам он ҷои гуфтагитон рафтам. Ош барои сархӯрак айҳо. Муҳаммад برده شده برده باشه لگن بگیره در اینجا همین عقد دور رفته ها تشون تو سوخت. این لایک مسچو های او مسچو لایکم مسچو و سلام گوگا سلام موهی سلامون حضرت التماس نمره تیلا را گوید چون که زنگش میزنم میرم خوش میبیارم تیلا نیستم رفتم متاسفانه امشب خانه خیشاشون شهر رفته است افطاری با اول نتوانست اومدن. سلام علیکم اسپیتامین. علیکم سلام. Фариз Рахмонов. Хадича, привет. Когда قریب شبه شباشی باش شبشم ها بابای غفار تخمی گیگان دارم ولی دوستم 92 755 34 60 زنگ زنی خدا خواهد هسته. درود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همچنین نازن سمجان نازن بچه کچاتون بچه کچون از خدا بشکر شما نازد کارا زورم. اشرف بیگ نادیرов سلام دوستی عزیزم اشرف بیگ نادیرов. ای اولاد همون ویدیو را طرف خودت گردون بینه من ای دندون عزیز شما گردونه. محله و پیش. سلام علیکم دوستی عزیزم چی دارید؟ خوب سازید؟ کار و بار زندگیتون خوب است؟ چی گپ چه؟ سلام از اولتین شایدو اشرف ده همین جرم هایی همین خیل اشرف بیگ ده همه جو خیلی که حاضر هستم. زنده باشند سلامت و سربلند. خیلی دوستا همین ستمشاه مرادов سلام علیکم. علیکم سلام. اما به پدر و مادرتون خدمت خلق مینه. زنده باشین اکو خداوند قبول کند این خدمت رو خالصانه. اما من این خدمت هم حساب نمیکنم چون که من هیچ کار نمیکنم در اینجا. خدمت دیگه مردم میکنن. خداوند به درگاهش قبول گرداند. شایدو اشرف سلام گوید از اولتین. اولتینی ها مردمه که تیلا را میکوند اشرف سلام میگن. ایلیم در خونه اشرف هم تیلا برایده اشرف زندگیش خوب شود. خیلی بود چهره من برای شما نشون دادم دوست عزیزم. با میگردیم به طرف دیگ. رود بمرم اولاد شعر زنده باشه زنده باشه. سلاوا Господу нашего. Аз совхози Ӯзбекистон ба мардуми Мастчоҳ салом. Зинда бошад мардуми совхози Ӯзбекистон, ки ба мардуми Мастчоҳ салом додед. Алайкум салом. Хуш омадед ва бурдбориҳоро хоҳон ҳастам барои Ғолибшоҳ, ки имрӯз дар ҷои тилло истода хизмати мардумро карда истодааст. Саломат бошед, дӯсти азизам. Лем соли оянда яке аз поварҳои номдор шавед дар ин маҳалла. Дӯстам, ҳамин сулфи шумо аҳа гум нашуд, дору истеъмол мекунед? Ҳомрам ту. Аки як дору мондааст, ҳамин истеъмол кардакор. Дорее ки Ғуломҷон нависа тавсия додааст, себу картошкаву пиёза ҷӯшондан дар кор ва хӯрдан дар. Ҳазрат, чӣ хел равем ба наздикии магазин тилло? Акошон канали боло ба куҷо наздика? Ҳамин канал боло мирам ту. Бинаи сурх диде? А бинаи сурх дасти рост, дар пеши магазин 4 1 дасти чап, 200-300 метр боло, бо дасти рост 50-60 метр. Аз шаҳри Ёвон ба ҳамаи шумоён салом, бо иди омада меомадагӣ. Раҳмат, Аслан Беноев, зинда бошед, барои пеш аз ид моро табрик кардед. Худованд ҳама рӯзтонро ид гардонад. Бобом чанд сола? Боботон 75 сола. Ин боботон 75 баррафтагӣ ҳастанд. الوداع الوداع يا شهر رمضان، الفراق الفراق يا شهر التراويح والتسابيح وخير الإحسان. Салом аз Ӯзбекистон, Классивит ТВ, Душанбе. Душанбе мада Париж. Ин сол наврӯзӣ мешавад гӯштингирӣ? Намедонам, рости гап, ин чизҳоро аниқша ман намедонам, чун шудам нашуда нашавад. Сархӯрак ми? Бале. Нусиллоҳ Фатуллоев, Зуҳуриддин Тухтаев, салом Ӯзбекистондан. Ошми? Ҳа, ош ko'tarma bosh. Xayr ehsonliklarni Allohim dargohiga qabul qilsin. Раҳмат, раҳмат. Илоҳим, 100 сола шаванду баъд аз он пир шаванд. Ако Шораҳмад, дар Меҳрободам ҳаят деҳ ҳар шаб, мошоалло. اونا با neki نه. Чуа? سه نفوتیه بیچاره ها. 60 кило биринҷ, дӯстон. Рамзес, это плов называется. Rossiyadan tomosha qilyapmiz. Osh zo'rda, ha, shunaqa aka. Keling, mehmon qilamiz. Sabzish kam-ku, chuba. Sabzi чанд кило, бобо? 50 кило сабзия қариб як ба як шуда биринҷ қатӣ. Мард. Привет из Екатеринбурга, Зубайда Мунзбаева. Ҳаво гарма, ака, ҳаво гарм. حاجة دم الآخری. Слишком вай мешавад, сладкий мешавад ва ош. Сабзӣ агар бисёр бошад, слишком сладкий мешавад. Я даддани меам партофта ягу лимон. Чой ба? А. Ҳам чиз дора, имбирам дора. Это вы где? Это город. Это не город, это район, Мачинский. 2 سال 30 روز 30 روز ما که خورد یک تومن حالا فقط شقون در افتقار گوشتی. در جزا اینا جزا هم. 3 kun yana bor, keyin dam bo'ladi. Yana bir kun bor. O mereze. Что за плов? Jorez mana. Зубайда Мундузбаева. Не знаю, я же из Оша. Мачинский район — это Таджикистан, где не, граница с Узбекистаном. Диловар Ҳаётов, салом алейкум. Маиз буд, бале, дӯстам, маизу лимон буд. Ertalab iching suziladi. Suziladi. Nimani ichay? آجی دنبال چنگش بوم. سلامت باشم. آجی. Теперь поняла. Мордовска. Мордовска. Пойдем. To'g'ri aka. Dib dirg'i. Чоя ҷӯшӣ? Ҳам нормально буғаш бурад, буғ дегизана. به خدا بری چهار 1 کیلو دو خیلی یک کیلو. Chalqish mekun yo menuvchi? Shumas. Ne qo'llash bilan durmay ro'g'on olsa, bor. Ребята, я тоже хочу плов. Тогда приезжайте, угощаем, сестра. Ҳаво хуҷа, чӣ вақт? Хоб. نه چای خوش دهنش میگه. Qayerda osh? Tojikistonda, Mastchot tumanidan. Rahmat, bor bo'ling. Ertalab nechiga soatga suziladi? 3:30larda suziladi. Чибине марма анде тибр ма чой биёре дамин меза гарми. Ту чи олида? Немал муна ва питбул. Баракиёви Идрис раҳмат ки ҳамин хизмати моро кардед. Мана чои аловӣ. Имом хатиби масҷиди мо кӣ боша? Чо каран? Ин навод надошта ичо. Вообще шерин неста. Боване умуман шерин нест. Нору нигу чиз надошта. Не мизи лимон мекунанд, не мизи ва. Ава дега. Ҳам тариқ худиш карт мекунам. Э ман игу гам дорам дар дастотон. Дар дастотон Худованд баракот резонад. Я тоже сегодня сходила в мечеть. Почаще ходите в мечеть. Иншаллах, там барака есть. Саид Шоев, салом алейкум, ако Комсомол площадка ба мардуми Сомона аз шаҳри Тюмен. Зинда бошанд бачаи Комсомол площадка, ки моро аз шаҳри Тюмен айни замон тамошо доред. Касоне ки хоҳед барои пешрафти канали мо дар боло якта рақам аст барои тарсондани картаи канал. Ва агар хоҳед ки барои дастгирии гирди дек бозам метавонед ҳамон рақам хати дастгирӣ кунед бачаҳоро. Дуои ҷонтонро мекунам бачае ки хизмат мекунанд дар инҷа. Чун лакои магазинчимо аниқ хобанд, ҳол дар онҳо маҳкам мекунам ба ҳамин гуфти кунам гая ки ушедшим Курбан почитали. Диловар Ҳаётов биринҷи чихела, биринҷаш биринҷи местный. Кенджа, Кенджа Йова. Привет, подскажи, на плов сначала мясо дарит или лук? И какой рис лучше? Сначала почистят казан и масло. Масло нормально кипит. И сверху мясо. Чуть-чуть обжаришь, потом лук. Когда лук будет как золотистым, и сверху морковь. И воду добавляешь. Не размешаешь это. Чой вон недора. Вообще шерин нест. Вообще шерин нест. با جوشیده وقتی من جوشه همون جوشیده نه که بلق بلق کرد ولی من چای نوجوشیده دادی با چه شیرینه Худо, вообще шерин нест. Оши сарихӯрӣ аст. Спасибо за совет. Комронбек Камилҷонов, ошми ҳа, ош кӯтарма бош. Мавлонбек, чо каре? Дар куҷо? Shpatel bilan osh qilyaptimi? Yo'q, u bu bola трудоголик. Hozir ishdan kelgan. А, 24 часа в день работает. Шерин нест анеги бобо, хахре. А. Soat nechi sizlarda? Hozir bizda soat 12. Ne ne, olma anlam menuşam. Ростга ҳамин чой ман вообще мазза надорам. Идрис, чой ноҷӯшидам додӣ. Агар ӯ ишкам пишкамам дарк кунад, ки бовар кун, гарангам мекунам, гарангам мекунам. Таблетки корӣ намекунам. Салом алейкум. Yaxshimisiz? Yashanglar. Siz ham yashang. Боюсь спросить, а мясо только говядина и баранина, а курицу, рыбу добавлять или нет? Рыбу не надо. Можно куриный, можно говяжий и можно. Если с баранином, очень вкусно будет. Вот. Когда кушаешь, наслаждаешься, короче. Необычный вкус у него. Мясо с баранина. Ну, рыбу не надо туда. Рыбный плов никогда не видел, не слышал, короче. Qoyil. Biz ham qoyilmiz sizdan, aka Ne'mat Sanginov. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yashanglar. Bor bo'ling, aka. Assalomu alaykum. Efir qaysi viloyatdan, aka? Leninobod viloyatidan. Mashoh tumanidan, Tojikiston. Рыбу нет, остальные можно, да. Шавкат, все написано в гугле, как варить плов. Да, правильно говорите. Сейчас это очень легко. Везде это как рецепт есть на всякие блюда. Мунира Холмирзаева, бародари гиромӣ. Зинда бошӣ, хоҳари азиз, каромат. Камронбек Камрон Komiljonov, faqat osh yedilarmi ro'zada? Endi uyda qaysi taomni xohlasak, o'shani yeyibmiz, lekin saharlik uchun bu yerda osh pishiryapmiz. Не, бижо, як фарди маҳалла. Огурец и помидор сколько стоит у вас? Аҳрор хуҷа, Асрор хуҷа, помидор бодиринг чанд сума? Бодринг 18 сум, помидор 23 сум. Помидор 25 сомони, а огурец 18 сомони. Это по-таджикски деньги. Азим Қозиев, Мавлонбек, шпаклёвка тайёр шуд. Бира. Мавлон, бира. Не парник dia. Assalomu alaykum ба кулли мардуми Масчоҳ. Qirolicha, kim yufi shuncha ovqatni? Bu ehsonlik. Assalomu alaykum, Алексей. Привет, привет, привет. Qazani گفت که آقای عرض زنگ زد برو من خوالی قرض گرفت برا نسترش برای. O'zbekistondan salomlar. Alaykum salom, qirolicha. 96-yil layk O'zbekistondan. Ey, yashang o'zbekistonliklar. Tu davrani tuyo davrani biz dillarmi? Tushunmadim. Zuhriddin To'xtayev. Osh yaptimi? Osh bo'lyapti. Привет из Узбекистана. Привет. من که چای خورده تو من میفهمم. باید این آدم نسوزه. این چای علاوه میگو این چای چای تفال یک گله فرق داره. تفال با یک سال میمونی به من اونجا. هستم سوختو. با میگوید کی چینی. حالا که میچشمش نه بابا. نه نه. من بورینه. نه باشد نه. Nihoygi osh qilib otimi hozirdan nonlik emas, saharlik uchun, bu ro'zadorlar uchun. Choy limonidan Ne'mat Sanginov. Ne ol bobo xursand megu zura. Umar Odonazoda. Nima Jalol Jo'rayev choy zo'r shuda. O zo'r shuda, mazash ko'r shuda. Bismillah. که خوره. آه. شما ناجوشید خورده. پیاله من شکاف نیست نه من لیمانچه بیاد جریانه. O'tinda bog' ana osh shirin bo'ladi ha. O'tinda osh shirin bo'ladi. Tochkash куҷое равем, Муҳаммад доктор? Tochkash Сомониён. سلامتی کامرا چی؟ Зинда бошед. لیوان برومده نکی؟ Tochkash Сомониён марамта доктор. این карта барои чи аст? Ин карта поддержки канал. Бо агар ягон хайру хайрото бошад, ҷош ба рафтан мера бехавотир. Вақте гӯяд ки ин ман фалон чиза барои фалон кор пардохтам, ҳамон ҷо мера. Бо агар гӯяд ки каналado поддержка шавад, худам бимера. Иззат Раббиддинов, ассалому алайкум, шумоҳо нағз, сиҳат, саломат бошитон. Корҳотон ба муваффақият, рӯзҳои хурсандӣ ва дидори якдигарро дидан насибу рӯзӣ кунад. Ҳама ва салому гармшон расоед аз Самарқанд. Зинда бошед мардуми Самарқанд, ки тӯли ин моҳ моро пайгирӣ кардед. Лайкҳо мондед, комментарии хуб, комплиментҳо нависед. Миннатдор ҳастам аз мардуми хешу табори Самарқанд. Молбозор чётко нагирифтесте. Хоболид мерем де онҷа, ба ҳамон хотир шояд чётко нарафтода бошад. Зангам низд, ба худо ранг мурди хобам бурда. Ҳам ту хезам соат 3:05. Чӣ худотон сахт мепарте? من خیال کردم است بلند پس بلند. Биогумус лозим аст. Биогумус дар куҷо меша шумо? Биогумус инҷа ҳастанд, баъзе нафарҳо доранд. Bu osh nechiga tayyor bo'ladi? 3:30larda tayyor bo'ladi kechqurun. نه اجوال ده خدا ده سلام کنه ده سلام باور کن. Маҳсуб палдора номуроша тед. Ҳамин рақама сахранед ки ман мумкин биёвам, чунки пага дар бозор як нафар ҳамин чизо мефурӯшад. Дар вақто дидагӣ будам ки Биогумус дошт. Ма як мухлис шумо аз сеюм участка Умар Одоназода. Зинда бошед. Рақами боло сахна кунед, дар WhatsApp ҳам нависед биогумус гуфта, ман пага дар молбозор ҳамон одамро мебинам, агар дошта бошад, агар бо рақамошо метиҳам то. Идрис, кирмои қори нолам ҳая? Вай касодиам, ҳалхурсодиам. Ҳа шумо вай кунед ташкили гармайку, о, ташкили зур. Ҳам рақам сахра кунед, WhatsApp дорам, дар ҳамон ҷо нависед биогумус гуфта. Ва ма худо хоҳад пага молбозор мерам, ҳамон ҷо мепурсам. Ҳамон як вақте як одам дошт биогумус мефурӯхт. Шумо бисёр дар кор, а? Барои тарбузу парнико ганда зӯрай неки. Биогумус. Мана дӯсто, Рамазонам рӯзҳои ба шумор мондагӣ аст. Ки чӣ амали неке ки дошт дар ин тӯли моҳи шарифи Рамазон, Худованд қабулаш гардонад. Касе ки бо минбаъда хайроту ниятҳои нек дорад, Худованд ҷомеи амалшон. Ако ҳамин биогумус барои замини шӯр кор медиҳад. Биогумус биогумус чӣ қадр мешавад метавонад кир мехӯрад. Не охи. Шояд анкел вай кунад, не ҳам ту биогумус кудай зур, ава натурални. Вай кир мехӯрд, мернияташ. Қувваташ тамом шуда, шӯриш. Ако тран кунед биогумуси хокистарро рехтан гиред. Пеш аз ҷуфт. Як хел пал мерезед марам. Бо агар шароитон бошад, ҳамин либи сбросо силоёро баровар дар берно пардаҳои пол дар замин чап кунанд, ҳам бобо? Ганда зур. Баргам тайёр мешавад. Мо бобои Абдуғаффор дорем, ҳар сол барои тарбуз мекорад ку, акои Умар. Як хела ку вай мерезад. Амофос мечошиду баъд ҷуфт мекунад. Фаҳмиде? Дар гӯшаи замин мегирад, ҳамин дар 12 халта амофос мегирад, полин дар замин мечад, ҳамон 1 гектар, 2 гектар, баъд ҷуфту мехобонаду ҳамин 3 моҳи зимистон ҳамто роҳат карда меистад. Мебирмед ако? Ҳеҷ ки селет ташкил накарда, я? Ҳая? Суҳроб Дадабаев, ассалому алайкум. Салотиҳои соза, саломатӣ аз Ӯзбекистон, Фарғона, саломи беҳтарин. Зинда бошед мардуми Фарғона. Бо Тоҷикистон дӯсту ҳамсоя. Зикрулло Рамазон ака аз нав барқарор мешавад. Билол Раҷабов. Чӣ барқарор мешавад? Тилло наомада. Коркар мешавад. Омада як тонна чанд сум мешавад? Аку рости ҳозир ман намедонам, лекин худо хоҳад ҳаракат мекунем, шумо як аввал ёвем, ман қадчон зангават мекунем, ируру кард. Аз шу ман аз деҳқонӣ мешиносам. Ҷамшед Абдураҳмонов, ассалому алайкум. Билол Раҷабов, як хел ҳосил гиред, зина нагардонед, қувваташ тамом мешавад. Аз ҳамин сабаб чӣ намуди партов ба ғайр аз салафан туғрӣ мегирад? Шумо чой менӯшед? Чой менӯшед бобо? Толиб масчои ай гапошон маълум. Чанд соли як замин 10 сотиқаш ҳеҷ ки ҳосил намедиҳад, чӣ кор бояд кард? Як хел ако замини полни гуфтӣ кунем ки яки хокистар тоза чапа мекунед, амфос медадед, амфос чапа мекунед, худо хоҳад аз зимистон дия ин бас 3 моҳ кор мекунад ӯ амфос. Ҳамин бобои Абдуғаффор ҳам хел мегӯд, я ҳамин аввали зимистон чапа мекунад, ҳамин 3 моҳ замин ҳам гуфтем ки тидрез мешавад хокаш. Мунира Холмирзаева бародари гиромии шумо раиси маҳалла аст? Не дӯст, не хоҳари азиз, мо садқаи раис мешем, мо як пачинони дар ҳамин кӯча. Иззат Раббониев Раббиддинов, я илтимосам, ман аз Самарқанд дар шаҳри Душанбе олигоҳи доир ба табибӣ доранд, яъне табибӣ монанди Абуалӣ Сино бо гиёҳҳо табобат кардан агар бошад, илоҷаш номерои телефон тед. Рости гап намедонам, лекин як чизтон тавсия метиҳам. Иззат Раббонидов бо ҳарфи англисӣ менависед дар тикток Ғуломҷон 93. Ал ҳамун одам як хел мардума дар тикток ба ҳамин равиши тибби халқӣ аз ҳамин гиёҳу дигар чизҳо мардума тавсия медиҳанд, мардум хело хуб мешаванд. Ба ҳамон хотир шояд ҳамон одам ягон хел адрес дошта бошад, лекин ман рости гап донишгоҳҳо адрес надорам. Ба ҳамон хотир метавонед Ғуломҷон 93 нависед дар тикток. Як ҷавони қомат баланд узбекзабонай, лекин бо тоҷикӣ гап мезанад, аслаш миллаташ узбек аст. Аввал шояд шуморо ягон тавсияҳо барои гирифтани ин рақам ё ягон хел роҳу равишҳоро барои шумо нишон доданаш мумкин аст, чун ман ба ин корҳо сару кор надорам, намедонам. Чизе нишон диҳад, ҳамин мебинам, анам хелаш кунам, ман бибинед дӯстон, бо Ғуломҷон 93 мезанед, худо хоҳад унҷа анда дӯстӣ кунем ки яки шояд хел маълумотҳои аниқу дақиқ барои шумо дода шавад. Раҳмат. Мунира Холмирза беҳтарин, зинда бошед хоҳари азиз Мунира Холмирза. Бузургмер Низомов не не хоҳар азиз, монед, мо ҳамин гуфти русия ки тихо едешь, дальше едешь, ҳамон хотир зинда бошед. Чои аловия ганда ба мазза шуда, лимон, чои кавуд мезин таркаи сарат пур мешавад. Рост як ғолибшо нест, бурафтааст, не бошад насиб намекард мои чой хӯрданашад. Баҳриддин Бобоев салом. Шумо ташкилотчи хуб не ташкилотчи куҷо, мо як гапҳои ҳамта ҳаво ҳаво ташкилотчиҳо вообще дар дигар планета гаштигиянд. Ҳошми тоҷикча ҳа шунақа шахсони гирду атрофтон якта якта нишон диҳед. Билол Раҷабов зинда бошед ако, худо хоҳад ба навбат 1 кило навод оварда андозед, мардум чой бо мазза хӯранд. Сумаш рафт. Ярҳамукаллоҳ. Не, наводаш тоғрӣ шуд ако, боз дукондор Ярҳамука. Дукондор дуконшо маҳкам кард, баъд ягон саат мекушояд, худо хоҳад ташкилаш мекунем. Акои Карол. Назаров Ҷаҳонгир, ин дег ош дорад ё ки шӯрбо? Ин дег ҳозир ако зирвак шистода мана. Худо хоҳад 60 кило биринҷ инҷа рехта мешавад. Ин дег чӣ тавр кардесед? Ин мардум куҷо ҳастед? Мо мардуми Масчо ҳастем аз Тоҷикистон, аз минтақаи якум Масчо. Ин оша намедонам кия ташкилотчиш, мо омодагарҳои ана ҳамин ош ҳастем. Худованд хайри муъминонро ба даргоҳаш қабул гардонад. Худо хоҳад соати 3:30 саҳар оша тақсим мекунем. Касе ки омада насибаш надига гирифта мебарад. Спортинг уч бобе ким? Биёед тарафҳои меҳмон шавед, бародари гиромӣ, шумо беҳтарин. Зинда бошед, Мунирахон. Раҳмат барои даъват кардан ба меҳмонӣ. Абдураҳмонов Маъмурҷон, салом ака. Иззат Раббонӣ, мардума нишон тед, тамошо кунем. Соғу саломат бошед. Ильясҷон говорит привет, привет. Ҷалолҷон, имбираш ман мепартом. Имбир набудааст дукон ба. Чой ба маза шудааст, акои Мирзошикар? Чой гап нест, рости гап. Навоташ чӣ хел шуда, навоташ? Навоташ ранги шакар шуда. Ана, номи шумоам Мирзошакар, шакар бар ин ширин шавед. Ҳоҷи Маъруф коршун вазмин, зинда бошанд, ганда хизмат мекунанд. Ин каф вазминам бошанд, ба худо хизматошон шоиста аст дар ҳамин ободии маҳалла. Лоиқи таҳсин аст корошон. Мақсад як нафаре гуфт ки илтимос ҳам мардуми гирд дегабу нишонам тед чеҳраҳошон бинам. Инҷа гиҷо? Салом. Инҷа Масчо. Саид Ашраф Мирзаев. Чӣ хеле Саид Ашраф коро зурам? Дасту. Монам равем мешад чӣ мане наздик бошед биёед. Ако мардуми Масчо аз номи ман шахсан табрик кунед ба ид омад омади моҳи шарифи Рамазон табрик кунед, меҳмони мо шаванд Душанбе. Иншоаллоҳ. Ҳама ба салом гарму ҷӯшон аз тарафи хоҳари азиз мардума ҳамара ба омад омади иди Рамазон табрик гуфтям. Иззат Раббонӣ, аз мумиё хабар доред, суҳбат кунед. Мумиё як дории гиёҳи вай аст, кӯҳӣ ё аз ҳамин тутор ҳам мешавад мумиё ганда вай дору аст. Лекин ман ин чизҳоро информатсия надорам. Ҳамаша тавсия метавам барои шумо Ғуломҷон 93-ра. Дар сайти ҳавай дар любой темаи ҳамин доруҳои халқӣ ҷавоб мегиред. Баҳромбега салом гӯед, Саид Ашраф Мирзаев. Шумо аз Қазоқистонед, а, Саид Ашраф? Агар хато накунам, о, Баҳромбег гуфтям. Зинда бошам, зинда бошам, Ҳоҷи Баҳром, Ҳоҷи Маъруф. Чӣ қатарда бу? Чӣ қатара бу? دین راجل و صاحب راجل شب خیلی هم ندارد. Баҳромбек Ғафурзода ҳамин хела. خدا خبر میکنم اصلی دکتر نمیدونم که خیلی روز دکتر من به دکتر یه روز پای نگاه سر به باور نکنه. Овоз нест, овоз ҳаста, чима нест? Баъзан ҳолатҳо мешавад, овоз як як боро гум мешавад. Ягон Саида, ягон Хуҷа мебиёд, ҳамту мезанад, связь гум мешавад, бо дубора пайдо мешавад. Ана оҷи баром чой нӯшед, ганде ба маза шуда неки. Иззат Раббониров. Ман аз Самарқанд, агар меҳмон шавед, ба оши Самарқанд меҳмон мекунам, бародароя гирифта бед. Гап нест, аго кӯҳ ба кӯҳ во намехӯрад, аммо одам ба одам во мехӯрад. Худо хоҳад, агар насиб кунад, ягон вақту солу замона шавад, ки меҳмон шавем ба Самарқанди самарманд, агар моро ҳамон раҳ рӯ бинед, агар баъд дастмо қапида маҷбур меҳмонӣ бибаред. Атак мо немегӯему, лекин моро ба зӯрӣ меҳмонӣ бибаред оши Самарқанд ба. Баҳромбек, шумо прямой ҷаннат гарантия. И оша Абдусалим Саидов ака. Озодбек Узоқов беш. Бу беш нима? Баҳо бешми? Nahori oshmi? Saharlik uchun. Bu ro'zadorlar uchun pishiryapmiz. Soat 3:30larda suzamiz oshni inshaalloh. Agar yaqinda bo'lsangiz keling, mehmon qilamiz. Баҳромбек ба пеш зинда бошед. Рост гап, худтон муаррифӣ мекардед, нағз мешед. Саид Ашраф Мирзоев, агар ман хато накунам, ҷани Рустамбек, агар хато накунам. Ассалому алайкум, нағзми шумо? Раҳмат. Умед Исаков. Qaysi shahardasizlar? Bizda shahar emas, bu yer rayon. Machinskiy rayon. Tojikiston. Mirhasan. Muhammad, Иди Рамазон ба ҳамаотон муборак бошад аз Сургут Мулло Мирҳасан. Зинда бошад, акаи Мулло Мирҳасан. Ин Мулло Мирҳасан ҳоҷияед марам ту. Мулло Мирҳасан, о нависам Мулло Мирҳасан зинда бошад аз Сургут. Албатта Баҳромбек авлоди мода, зинда бошед. Ман гуфтам ки шумо Шуморо ман мешинохтам як замоне, соли гузашта менависед, лекин молодец, muncha yashasizlar, gap yo'q, bor bo'ling. Nigina Amonqulova. А. Не, не, не. Нигина Муҳаммадова. Ман қариба Амонқулова гуфтам. Hozir saharlik ham qilinyaptimi, iftorlik bo'lishini ham bilardim. Bu saharlik uchun. Hozir kechqurun, osmonda oy, yulduzlar ko'rinib turibdi. Nigina, salom. Izzat Rabbonidov, агар зираи тозаи Кӯлоб хабар дошта бошед, як суҳбат кунед, яъне нархаш бо курси доллар. Саволе қин-қин метеди, ака Изза. Шумоя чиҷикча ман нағз мебинамда. Зинда бошед, Озодбек. Тоҷикиро нағз бинед, агар якта лайк занед марамтон. Абу Муслим Саидов дар Тоҷикистон не ё дар Самарқанд? Не, дӯстеда, мо дар Масшо ҳастем, Тоҷикистон. Просто бародари самарқандӣ гуфтанд, ки агар Самарқанд биёед, биёед, меҳмонтон мекунам. Манам гуфтам, ки агар мо во хӯрда монем дар Самарқанд, мо немегем. Вақте меҳмонӣ мо даъват мекунем, лекин ба зур моро баред ба меҳмонӣ. Ҳозир инҷи Тоҷикистон аст, Масшо. Соломон Ислам. О, ин хитоӣ навистед, чӣ навистед? Ҳарфҳои каҷак каҷак навистед, вообще намешаш фаҳмидан. Гулнора, салом. Баҳромбега нишон диҳед. Нишонтон мешиносад. Saharlik ham uyda qilar edida, faqat iftorlik jamoat bilan bo'lar edi. Hozir shunaqa ham modda bo'lyapti. Saharlikka. Соломон Ислам, что ты пишешь? Вообще непонятно. Ако я савол, гап нест, Сайрашав Мирзаев. Мумкинми, мумкин. Tojiklarga agarcha ichuradi saharlikda. Aroq ham ichaveradi. Ay, yo'q, bunaqa emas, aka. Суҳроб Дадабоев, ассалому алайкум, саломатӣ, siz хуба, эҳсонотон Худои меҳрубон қабул кунад. Саъдуллои Қурбонов, ассалому алайкум, бародар, як табақ ош шавад, чӣ ба не, биёед охи. О, бобо Ғафурзода. Шино. О. Шино. Салом бошед, охи. من نمیبینم. 20 сола ту? Ман ният кардам. وقت تو 20 ساله. Бовар, ман гуфтам, минам мешиносе. Is assalomu alaykum. Celebration something today. Ака Маъруф, ҳеҷ кас чиз гуфтам? Celebration something today. What the fuck are you talking about? Ой. Я ба хитоӣ ким чӣ нависид? Ҳамин хел ответ аштед, Соломон Ислам. Celebrating something. چی؟ چه ترجمه داشتم تمام داشتم. این خطا نیست دیگه. چه ترجمه دادم. Чиз нависта? خطا вообще خطا. Масалан, хитоӣ нависода буд, бо он хеле. آه، вообще خطا. علیکم celebrating something today. آه، این باید نوشته باشد. آیا شما یگان چیز جشن گرفتید؟ یگان مهمان داره؟ گویت خلا. اینجا علیک باید اینجا are you celebrating something today? Yes, we are celebrating. We are making a pilaf for people. Tomorrow in the morning, early in the morning in Suhoor, we are giving the people this pilaf. دم گرفته همه خیلی آدمو داریم ما در گرد محله. زنده باشن. اشرف نه، ایشون سید اشرف. آه ماشاءالله، ایشون سید اشرف، زنده باشید. Yarim kechasi nima qilyapsizlar? Osh pishiryapmiz Ahadulloh Qayyum saharlik uchun, bu ehsonlik uchun. Salom аз шаҳри Петропавловск Камчатский, барака ба касб коротон. Кепка ба чапкинӣ. А кепка бо чапони сиёҳ зеби даст мегӯ Саид Ашраф. Элмурод Хидиров, салом аз Бухорои Шариф, биродаро. Алейкум салом, оғои Элмурод Хидиров. Зинда бошед, дар ин нимаи шаб вақти худро масраф карда дар эфири мо даромада моро нигоҳ доред. Зинда бошед. Мирҳасан, бале, ман мулло Мирҳасан ҳаям. Сурати бобои саларкаро нишон теҳ. Чечен. Чечен. Оҷи. Ка намедонам, дар ҳаҷан, дар Россиян, дар куҷоан. این به خاطر شما هم چهره مبارک شما. نه چه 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 اومد دست نمارم چه. زنده باشید اخو. سید اشرف میگه او it is great او is sleeping English wow. برفتن اون گن که ما واو واو نمیدونه. باید واو واو برفتن. Привет. Абу Муслим Саидов, масчои дига хел гап мезан ку ба шайх Пурдил гап занед. Нему хай ам хел гап мезанад, ки шитоби барои ҳама фаҳмотар шавад. Speaking English so great. Акои Саид Ашраф, эшони Саид Ашраф. У ако бурафтан, ку тоҷик гап зангре. Ахадулло Qayumov. Real bilan Manchester City o'yini boshlandi. Ko'rmaysizlarmi? Yo'q. Solomon Islom, Izzat Rabbonov. Аз ошпаз бобо пурсед, як маълумот дар бораи пухтани оши ҳозира пухтаистодии маълумот. Ӯ бобо саршон қапидан, саршон дард дорад, бӯи дуд. Вале вақти ҷавоб доданшон нест ба назарам. Саид Ашраф Мирза, бобо Чимкент меравем, тобистон мебиёем қишлоқ. мере мере мерам тобистон, мерам Чимкент. هر راست چمکن بلواد мерем بلواد. Шерали Отахонов, ако салом, плов мешавад? Ҳо, плов мешавад. А бобо, мунди шуде? Чимкентум барам. Чира? Адолат. Капкира гир адек. Не, капкир нормал истода. И чанд бора шумо мегап менависед, не ки Адолат хон. Бобора, а бобора гуфте, ман хаёлам мана даъват кард. За счет заведение. Аз Чимкентам тамошо мекардем, меомадем. نه Çimkent bir 8 моҳ гашт. Ба чӣ рафтем? Ба чӣ? Чӣ вай ҷӯшида нағз месад, гирифта четмо. Шуморам Астана мебарем, пойтахт. А, гам нест. How many people are you preparing for? Ah, for, for. No speak English. No speak English. Гӯшти гӯсфанд чанд пул, гӯшти гов чанд пул бо курси доллар? Аку доллар наменам, бо курсаш чӣ хелаю, 125 сомони лаҳ. О, 1000 рубл мешавад ба пули русӣ. Аку конвертер дошта бошад, агар дар конвертер зинед. 10 доллар мо. Устухунаш 96. Устухунаш 105 сомон. 96 сом. 96 сом. 100 доллар мо. 10 доллар мо 96 сом. 1 доллар мо. Не, А, ҷавобаш дед, где-то тиги 300 нафар мешавад, нависед амвайба. 1 кило барои шаш нафар мешавад, ҳамон ба 60 кило ҳаин. 1 доллар мо. Як 60 зарби шаш чанд мешавад? Короче, як гала мешавад. Почком дар кардам рӯстои. Ҳа, ман чиз гуфтам, ам вақти аз шиштана. Худа. 4300 гӯеташ, 4300. Раҳма, 1995 кило шуде. Мана, Адолатхон, тибқи дархости шумо кафгир аз дег гирифта шуд. Чун салом дорам. Мизи зангай мебарад. Чанд боре мегӯям, ки кафгир аз дег. Биринҷи кенҷа мерезем. Кенҷаи ёва мегӯд. Местный биринҷа, ин нормальный биринҷа. Бахтияр Сайфуддинов, салом алейкум. Алейкум салом. Созе, худоро шукр. Ва байн дег незанам. اما من خونم تو ها یا هوا. مولا تریزر بینه اه دان تریزر بی. نبات کن سادی نبات. Не. Мақсад салатбурӣ. Ҳичи нест. Пошти чиз мебарова? Ҳичи нест. Ҳая. А, не шумо, не шумо овардагӣ. Гулбанк оварде. Сета. Ҳамбош шумо. Се баъди дам товар хол кард. Бахтиёр Сайфиддин, бобой натофтестай ку? И боби мо ҳаминҷада. Боби қали қати наверо, тикток тамошо дорам. Муҳаммад Саидов, иҷа куҷоа? Инҷа Масчо. There are so many people living around. Аҳ, нафаҳмидам. Саид Ашраф, тарҷума кунед. Илоҷаш бошад, Қурутоб маълумоте. Қурутоб маълумотиам агар барои шумо. Қурути тозаи масчогӣ мегиред. Қурут як хелаш вай мешуда, қуруташ дуғаш ноҷӯшидааст. Ҳаминаш ки нормальный барои қурутобӣ мегиред, мегиред ва дар табақҳои чӯбин мегиред, об рехта мешакед. Ҳамин хел, о, салом кардем. Ҳамин хел шакида месед, ҳамун дуғаш фуромада мегирад. Вақте ки дуғаш фуромада шуд, ба як пиёл чой мерезед, менӯшед. Дар вақти ҳамун кор дуғаш буромад, дуғор як ҷо бера мекунед ва равғани зарди говӣ аз шир истифода мешавад, пайдо мешавад, ҳамун меҷӯшонеду гӯшту сабзӣ аралаш мекунед, дар ҳамонҷо мезирбонед. Аҳ, зирбид ки хуб буд. Вақте ки ҳамун қайлаш тайёр шуд, хушк бошад, баъд дуғ меҷӯшонед, тез тез кофта месед, ки лах лах нашавад. Гарм шуд, агар бошад қалама, набошад агар лочари масчогӣ майда мекунед дар табақ, ба ҳамун қурутоба аболош мерезед, ҳамун зирбе ки тасфон карда аболош мерезонед. По вашей желании помидору, бодиринг, қалампур, кавути, бало батара майда мекунед, дар болош мерезед, ам мезанед, мезанед, мегӯ гӯшот меҷунбам. Умедворам, ки барои шумо дуруст фаҳмонда додам тарзи омода шудани қурутоби масчогира. Аку дар баъзе ҷо қатиқа мегиранд, об мекашанду мерезанд, фаҳмидаед? Ҳо, типа ҳам хеле тарафи ҷануб мардуми масчои мо қуруто меҷӯшонанд. Гирди дег дар бисёр одамо ҷамъ шуда мегӯ, ино ҳама хизмат мекунанд. Умаров Мирзоодил, салом алейкум. Як чиз пурсам: ҳамин оше ки ҳар рӯз ташкил медиҳед, ҳисоби кӣ мешавад? Ина Худованд туғрӣ мекунам, марам ту, ҳисоби хайрхоҳон мешавад. Рости гап, номошонро ман намедонам, чун ман ранги шумо ворин мебиём, дар ҳамин иштирок мекунам, бирав ба пурсков намекунем, чунки хайротаем. Касе ба чӣ нияте дода бошад, Худованд қабул гардонад. Ва шумо низ метавонистед тӯли ин моҳ ҳамин чизи ташкил кунед. Метавонистед як 3500 меғурунда, дар ҷои шумо мо ош карда медодем ҳамин ҷоба. Аку мутаассифона як рӯзи дига боқӣ мондагиаст. Аку ба фикрам, хайр, ҳолам дер нашудааст. Ту агар дар дили ниятон бошад, агар метавонед дастгирӣ кунед, бо мо чекорам нишонтон метавонем. О, Саид Ашраф Мирзаев, бобо, тобистон мерам ман Масчоҳ, ба биёед, марамтон Масчоҳи кӯҳна мебаред. Моҳи июл, 20-уми июл бед, айни тамошои Масчоҳи ҳо. Ашраф, албатта, бро, бро, додо тамгир мекунем, додо ту, бро, додо там мебарем ашои кунабо. I wish you good health and all the best. И чӣ гуфта ку? Акои ва. Чунки the best зур гуфтя. Ман мебинам нақс health. Health. Не, як худам меравам. Марам ту ҳамин гапҳои ҳамин тарҷума ки ман ҷавобаш дам. Агар як роли тарҷумонирам бозед ҳаминҷа. Ашраф Муса, Ашраф ҷо ҳамин. Аз Самарқанд турист шуда рафтани маршрута фаҳмонда тед, раҳмат шумо ба. Ашраф буд дар Қазоқистон. Ҷалол ҷо, Баҳром чӣ мегӯд? Баҳром чӣ намегӯд? Ҳоҷи эшони Мулло Ашраф, бобои бобои Абдуғафур, мегӯям, ки дар куҷо ҳаед айни замон? Не, ба ҳамашон саломатии хуб ва зиндагии ором хоҳонам гуфт. Thank you, thank you, Саломон, thank you very much. Худо нигаҳдори шумо, ако, бо бед. ساعت 4. Oh, it's great. ҳички нест, ако, хуш омадед. Имрӯз тилло нест. Бошо. Инҷо маҳкам. Ба ҳамеш. Куркан набуд. Гасбург. Хонде? Дар Гасбург буда. Дар Германия. Бобо Раҳим Худойқулов. Ассалом, братья Таджикистан, я вас уважаю. И мы тоже вас. Все, кто нас уважает, мы их взаимно уважаем. Дай Бог вам счастья и здоровья. И кушешико. Иште ҳоҷи маъруф. این مرد خواب این چیز در تو ساعت 3 دمیشه نمیشه. Чокар шумо, акои Саъдӣ? Тикток ҷои ман нест. Ютуб. Ҳа? Не. Не, вай, аку гулор гирифтан намеша, полный подарка, ба вай бирм мухлисо зидан мегиреду. Баҳрома гӯяд, тобистон равам ба бачаҳошон меравам баробар. Бадахшон. Ин ки аз серкор аку бо аз наздик мегӯяд шудя. Аз барои чӣ гӯшта аз дег гирифта истодед? Иззат Раббонӣ, ба хотири ин ки дар ин дег биринҷ ҷойгир шавад, гӯшта мо заранее мегирем ва ҳам барои майда карданаш удобно. И ош дар Масшоҳ ай, марам ту. Масшоҳ ба мурам, Масшоҳ регистон ай. Меҳрангез Мамадқулова. Саид Ашраф Мирзаев, майла, мо хоб мерем, соати 11 шуд. Шаби хуш ба ҳаматон. Зинда бошед, акои Саид Ашраф, бо дуромадан гиред. Бо карти каналам метавонед тансунед, марам барои хотири тамошои бофароғат. Худованд қабул кунад хайротона. Омин. Мирзо Ҳалим Назаров, Масчо э дар куҷо? Масчо э ва инҷа сомониё. Иштиҳои совако баром. Саламон, believe me, they don't want to work in us in Canada. Oh, Canada. Саламан Ислам. Мачитай не кӯчае марам ту бобо оя тараша тобистон мерам. Фаҳмиде, хуб шудаги. Саид Ашраф. Мирзо Ҳалим Назаров аз Деҳсор. Диёре ки тарбузҳои ширин дар он ҷо хело зиёд аст. Насиб бошад, агар Худо хоҳад. Мо автовокзалҳо бисёр мегарем, як як ҳай кинед, ҳамун тарбузаи деҳсор гӯяд, ки барои фалонӣ дар ҳамун автовокзал гӯяд, худо хоҳад, бо мо дуе ҷонтонро мегирем, акаи Мирзоҳалим Назаров. Uxlaylari, uxlaymiz. Uxlashga hali vaqt bor. Qaningor. بابا خالص بابا خالص بابا خالص. Ha? بابا خالص. Ha. ای خنه لبش در لب دگمو انا الله چورم میکنم، ها چورم میکنم، اصلا چایام میگیرته. Шер Шерхан ифтора ин немонам шаби тора хеле ифтор саҳрихӯрӣ ба бобои бобом холам бобом холама салом гӯед. Qattansizlar? Masjidamiz, Tojikiston. Исломиддин ай Франсия ба салом, зинда бошен. Ба франсузӣ чиз ки мешидод салом. Дар кадом участке? Дар участки як. Шер Шерхан Абулбексариев, ассалому алайкум, бародарони азиз, чӣ хел шумо? Ин кадом ҷой? Инҷа Мастшоҳ, Тоҷикистон. Салом, брат, ай Мастшоҳ яз. Ин насиб, насиб аку. Агар бахт бошад, агар тахт ҳам пайдо мешавад. Агар насиб бошад, агар тақдир рафта бошад, ҳамаш мешавад. Рафте мо мақсад гуфтем, ман мебарам, ман ҳамон гуфтем. برم ها. Тоҷикистон qayerdan? Mastchodan. Ман Бегободдан. Ош берун гап yo'q, aka. Оҷибобо, ҳоли мо мешавад, гӯяд кампира салам гӯянд. Фаҳмида, Ҳоҷи Баҳром? Модаратон салом мегуфте аз номи Саид Ашраф. Ман дар новам гуфтам, Мирзо Назаров, гап нест. И ош барои сархӯра хезя, о барои сархӯря. 60 кило, 60 кило оша. Брат, одама ҳавасша омад Бухоро. Ош кемга? Сарlik uchun odamlarga. فرزاد چی بخیلی؟ چی جور نگات خندی؟ وقت چاق نه، وقت چاق نه. ای این سری سرای زنه هیکل برو بلاشین که قل قل. О, худо хоҳ, як шиби дига мондага. Ҳоҷи бор, як шиби дига монда. وای داده کی Як сархӯрик дига. دیگه بعد نبود. Буған. سلام. Касоне ки хоҳед моро дастгирӣ кунед, канала дастгирӣ кунед, картаи дар боло мондагира алиф ҳам аст, душанбе ситрам аст. Чиста барои пешрафти канал ва агар ягон хайрот бошад, тоҷи хайрот ҳам қабул карда мешавад. چی چیز نو Ошпаза бобо, дар бораи ош маълумот диҳан, раҳмат. Дар бораи ош ман маслиҳату додам ку. بیمار داشتیم. И бобо сал хастан, оли вақти гап шунам нест. نه نمیشنم. خیر گیره ده. حال میگی. چوکان. شما خرچه نخواد شما ما خرچه. منم رنگ شما هم بروز پیشرفت کانال و گفتم ده بو اگر هم کس چی نیت داشته باشد خود فقط طلا بوده اینجا کشادگی برفتم. خیلی خورده. ده مال پاسپورت نشون تام. خورد باشه. شورش بگم نیست. بگم بچه‌ها معامله بابا تو خانه نشون میده. پاسپورت نشون میده. همه هستن همه همه پاسپورت نشون پاسپورت نشون خوردی. همه همه مال گفتم. اما خوردن و اکیلو کنون نیده. کله شما هم نزد. یه ترازه گره براره. همون چاینک پر یام نکرده. پر یو میکنی؟ بوی رزین برومدو. رستم حمیدов. شهر برا. مردک باید پشت بوده. سه پرتی بوده. علیکم سلام با شیخ استیوار زنده باشید. سوخته. میرا شروع. سلام علیکم خوجان بهرام سلام گویتش مرغت کشته تا حال را ها خیلی مرغ کشته چیزای چی تیمه اشتباه میشن آخه. استاد سلام علیکم مردم ماشاءالله زنده باشه. شو؟ خلاص بين مكان بابا عفوش هیچ بدون خریدوا هیچ بدوا بخدا خور سال خرید خور سال کردن گیرن ما تشکیلش میکنیم. یا در محمد گندم تو کم ایران دار میمر بخدا دست از سورت گیتن دست از سون خواهی سوتال در اینترنت من خیلی خیلی در جای جماعتی رمضان درست نیست مثلا. خد دوستا خدا نگهدار شما باشد. ذره تلفن مورم گند کم موندگی است. سلامت سربلند باشید. خدا خد درچی اوش طرزی چپ کردنش معنی بعضیتون شاید اگر وای کنید که مثلا ما هم باید نرزه با یکی در فیسبوک میپرسیم. انا شما صورت نیستم یکی لیکن 2 ساعت باز مقصد افیر کسادیم اما خاطر سلامت باشید دوستا. با تا پگر یک روز دیگه یک شب دیگه نوار میکنیم همه خیلی و همین با سلامت و سربلند باشید تا موسم آینده. خدا پادشاه کی تا او رمضان آینده زنده است کی مرده. خیر مردگان خداوند رحمت کند، زندگان خداوند بازم رحمت و مغفرت کند، گناهاشان قسم کاراشان برکات عطا کند. چی داشت پیش وقتی زیاد نکنم برم تو مدید درون اکیلونیا با دروغ اون چهار دیگه خیلی خیلی بود لنگش کرد ولی عادی لنگش نه سرگر بخشی نه این آسونه خیلی فرار از وقت اگه همون بوس داشتن ساعت 4